ноҳияи данғараи вилояти хатлон аграрӣ буда дар миқёси ҷумҳурӣ аз калонтарин ноҳияҳои ғалакор маҳсуб ёфта кишоварзон дар истеҳсоли гандум таҷрибаи бою ғанӣ доранд. дар ноҳияи данғара ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти истифодаи мақсадноки замин ба даст овардани ҳосили баланди ғалла аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия тадбирҳои муҳиму саривақтӣ андешида шуда дар ҳар қитъа замини корами ҳудуди ноҳия ҳама гуна зироати кишоварзӣ аз қабили гандум кишт карда шуда ҳосили фаровон ба даст оварда мешавад. мувофиқи маълумоти омории майдони умумии заминҳои корами ноҳияи данғара дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ бештар аз 40 000 гектарро ташкил медиҳад ки ҳамасола деҳқонон зироати гуногуни кишоварзӣ аз қабили пахта, сабзавоту полезиҳо, ғалладонагиҳо ва ғайра кишт карда бо ба даст овардани ҳосили баланд дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми калон мегузоранд. аз майдони умумии заминҳои корам 10 222 гектари он обӣ буда боқимонда лалмӣ мебошанд. ғалладонагиҳо асосан дар заминҳои лалмӣ кишт карда мешаванд. заминҳои ноҳияи данғара ҳосилхез буда соли равон тибқи дурнамо кишти гандум барзиёд иҷро гардидааст. соли равон хоҷагидорони кооперативи тиҷоратии раҳмонҷони ноҳияи данғара дар майдони 400 гектар гандум кишт кардаанд ки ҳоло нашу намои он хуб ба назар мерасад. хоҷагидорон таъкид медоранд ки соли ҷорӣ бо мусоид омадани обу ҳаво ва боришоти борон намнокии замин таъмин гардида ҳосили интизории имсолаи гандуми дар замини лалмӣ кишт карда шуда назар ба соли гузашта қонеъкунанда ба чашм мерасад, зеро беҳуда нагуфтаанд соле ки накус аз баҳораш маълум. кооперативи тиҷоратии раҳмонҷон дар масоҳати 500 гектар замини фақат замини ғалладонагӣ дорем. аз он ҷумла дар ҳамин 60 гектари ҷавай, дар 40 гектари маҳзарай, дар мондагиаш замини ғалладонагӣ, аз замини мондагиаш та 100 гектари замини обӣ мебошад. заминои лалмиро накам як бор мекунем, ки соли себориш омада ҳосилноки замини лалмиро назар ба соли пеша мумкин як бор мумкин зиёд боша. агар мисли солҳои пеш агар ҳамон замино мо 25 сентиметр мегирифтем, сол баъд ҳисоби мутахассисо на камай 30 сентиметр ҳосилноки ками кам сол назар ба солҳои пеша аз сабаби ки ҳамин баҳори хуб омад, чун себориш омад баҳор. бо дар 80 гектар замини дигар пахта дорем. пахтамона намош нағзад. ҳамин замини кӯл дидесем аз ҳисоби мутахассисое ки омада ҳамиро дидаану ҳисоб карда баромадиянд на кам аз 35-30 сентиметр ҳосил дар замин ҳаст. сол назар ба солҳои пеша хеле аз ҳосилнокимон баландай. нашунавои гандумонам, зиёратҳои лубёгимонам, пиёзмонам. мо ҳар як поча замине ки аз замино самаранок истифода мебарем. вақте ки дарав кардем ҳамин данғара ки гармтара дарав пагутар мешавад, дарав кардем дар ҳамин замино кишти ғалладонагӣ ки гирифтем дар кишти ҷигорӣ мекунем, асосан ҷигорӣ мекунем ёки лубёгӣ мекунем, сабзавот мекунанд, бодринг мекунанд, помидор мекунанд. тавре мушоҳида мешавад дар ноҳияи данғара ҳар қитъа замини корами обӣ ва лалмӣ оқилона истифода бурда шуда замини аз гардиши кишоварзӣ берун монда ба чашм намерасад ки ин асоси муваффақияти ғаллакорон ба ҳисоб меравад. дар ноҳияи данғара кишти зироати ғалладонагиҳо аз қабили гандуму ҷав асосан дар заминҳои калони лалмӣ ва талу теппаҳои бекорхобида ба роҳ монда мешавад. тавре хоҷагидорон таъкид медоранд мувофиқи ҳисобҳои пешакӣ интизор аст ки ҳосили ғаллаи имсола дар заминҳои обӣ ба ҳисоби миёна аз 40 сентиметр то 50 ва дар заминҳои лалмӣ аз 25 то 35 сентиметрро ташкил диҳад. ин аз мусоид омадани обу ҳаво, боришоти борон ва таъмин шудани намии замини лалмӣ шаҳодат медиҳад. дар ноҳия кооперативи тиҷоратии Шариф Ширин амал мекунад ки хоҷагидорон заминро мақсаднок истифода намуда дар баробари дигар зироат ба ғаллакорӣ машғуланд. аҳли заҳмат соли равон дар майдони бештар аз 40 гектар ғалладонагӣ кишт намуданд ки зиёда аз 20 гектари онро гандум ва боқимондаро ҷав ташкил медиҳад. ноҳияи данғара яке аз ноҳияҳои калонтарини ғаллакори ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. ҳозир мо дар майдони ғаллазори лалмии кооперативи тиҷоратии ҳузур дорем ва чӣ хел дида истодааст баҳори имсола барои деҳқон як файзу баракати хуб овард. мо хоҷагидорон имрӯз аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон
бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки дар ҳар як баромад дар ҳар як вохӯриҳо бо соҳибкорон доимо таъкид карда меистад ки имрӯз аз тарафи ҳукумат ҳамаи соҳибкорон ҳамаи кишоварзон дастгирӣ ёбанд. ҳамаи ин баромадҳо ҳамаи ин вохӯриҳо ба мо рӯҳу илҳоми нав мебахшад ки мо хубтару беҳтар кор кунем ва маҳсулоти кишоварзиро бисёртар истеҳсол кунем ва дастраси омма гардад. имрӯз чӣ хеле ки мо медонем дар тоҷикистон яке аз касалиҳое ки дар тамоми рӯи дунё паҳн гаштааст касалии коронавирус ё ин ки пандемия хоҷагидоронро ин касалӣ ба ҳарос наовардааст, чунки имрӯз мо аҳлона бо иродаи қавӣ бо қадамҳои устувор меҳнат карда истодаем ки ҳосили имсол коридаи худро сарбаландона ҷамъ оварем ва заррае ҳам бошад барои пешрафти иқтисодиёти ҷумҳуриямон, барои дастгирии мардуми ҷумҳуриямон меҳнатамон барбод наравад. дар ин қида барои дар оянда дар заминаи худи кооператив ва зиёдатишро ба дигар хоҷагидорон мисол таъмин намудан нави гандуми фарҳодӣ, яъне ки кори илмии олимони академияи улуми ҷумҳурии тоҷикистон мебошад ки мо новобаста бо онҳо ҳамкорӣ дорем ва ин гандумро мехоҳем ки ривоҷ диҳем. аз нуқтаи назари ҳосилнокӣ, аз нуқтаи назари орд ё ки нони бисёр болаззат шуданаш оянда маслиҳат дода шудааст. Барои ҳам мехоҳем ки иро ривоҷ диҳем ва оянда васеъ намоем майдонҳои кишти чунин намуди ғала. Майдонҳои кишти ғала дар ноҳияи Данғара бисёр аст. Аксарияти мардуми ноҳияи Данғара ба киштукори ғаладонагиҳо машғул аст ва таҷрибаи бои истеҳсоли ғалаи лалмиро дорад ки тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон бо ин алоқамандӣ дорад ва бо ғалаи Данғара таъмин карда мешавад ва баргу пояеро бошад. мо истеҳсол баъд аз ин тойбандӣ кардан ба одамои чорводоре ки ҳаст бо тойбандӣ бо коҳу кахочи ғалаи ноҳия таъмин менамоем. соли равон дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Данғара қариб дар майдони 30 000 гектар ғаладонагиҳо кишт шудааст. бояд гуфт ки ғалакорӣ яке аз бахшҳои муҳими соҳаи кишоварзии ноҳияи Данғараро ташкил дода ҳамасола қариб 100 000 тонна гандуми хуштифат истеҳсол карда мешавад. дар соли 2019 дар ноҳияи Данғара қариб 95 000 тонна ғала истеҳсол шудааст ки назар ба солҳои гузашта зиёд мебошад. ноҳияи Данғара дар самти кишоварзӣ рӯ ба инкишоф аст. аз ҷумла ҷамоати деҳоти корез дар ҳудуди ҷамоат 224 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ ба қайд гирифта шудааст ки аз ин 26 ададаш ба пахтакорӣ, 32 адад ба боғдорӣ, 2 ададаш кооперативи истеҳсолӣ, 164 ададаш бошад ба ғалакорӣ машғул мебошад. дар ҳудуди ҷамоат заминҳои корам 2744 гектара дар бар мегирад ки аз он 1099 гектараш обӣ мебошад. самти ғалакорӣ бошад 1451 гектарро дар бар мегирад, аз он 238 гектараш обӣ мебошад. тибқи иҷрои дастури супоришҳои пешвои миллат самти ғалакорӣ рӯ ба инкишоф аст. мо боварии комил дорем ки истеҳсоли ҳосили ғалаи мо нисбат ба солҳои гузашта хуб ба роҳ монда шудааст. боварии комил дорем ки ҳосили ба даст оварда талаботи ноҳияи Данғара, вилояти Хатлон ва аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистонро метавонад қонеъ гардонад. шаҳрвандони ҳудуди ҷамоат шабу рӯз меҳнат карда захираи зимистонашонро аз заминҳои назди ҳавлигӣ ва хоҷагиҳои деҳқонияшон хуб ба роҳ монда истодаанд ки баъди гирифтани ҳосили ғала ҷуволимака бароидон ва маҳсулотҳои кишоварзӣ дар кишти такрорӣ коркард мекунанд ки талаботи аҳолӣ ва ноҳияро қонеъ гардонда тавонанд. кишоварзони ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон замини корами обӣ ва lalмии дар ихтиёр доштаашонро самараноку оқилона истифода бурда сол ба сол ҷиҳати таъмини аҳолӣ бо гандум майдони кишти ғаладонагиҳоро афзоиш медиҳанд. имрӯзҳо кишоварзон дар саҳро ҷиҳати нигоҳу бини маҳсулоти кишоварзӣ ва зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ба таври шабонарӯзӣ фаъолият доранд. ғалакорони ноҳияи Данғара бо мақсади зиёд кардани ҳаҷми истеҳсоли гандум
گندم و رویونیدن حاصل بلند از تخمی‌های خوش‌صفت حاصلدهی با اقلیم مطابق استفاده نموده غله را در فصل تیرماه و بهار کشت می‌کنند. نتیجه فعالیت شبانه‌روزی و عاقلانه و مقصدناک استفاده بردن زمین بود که امروز زحمت برزگران کلانترین ناحیه استحصال کننده گندم در جمهوری دنغره ثمر به بار آورده است. تامین امنیت ارزوقواری مملکت یکی از هدف‌های اساسی حکومت جمهوری تاجیکستان به حساب رفته همساله کشاورزان ناحیه دنغره با عاقلانه استفاده بردن هر قطعه زمین و به دست آوردن حاصل بلند محصولات کشاورزی مخصوصاً گندم و جو در سبد استعمالی جمهوری سهم کلان می‌گذارند. زمین‌های هموار کارم و امکانیت‌های موجوده ناحیه دنغره در سمت استحصال غله شرایط فراهم می‌آورد که تمام جمهوری پرره با گندم تامین کرده شود. اهل زحمت ناحیه تاکید می‌دارند که بعد جمع‌آوری حاصل غله‌دانگی‌ها که روزهای نزدیک آغاز خواهد شد، کشت تکراری را به راه می‌مانند که این از عاقلانه استفاده شدن زمین شهادت می‌دهد. از سال 67 تا این همه حاضر در همه زمینی دهقانی ما کار کرده اومدیم. خوجاگی دهقانی ما غله کار هم زغیر میکردیم، هم جو میکردیم، هم جگاری میکردیم. در دور کلخوسی هم نمود محصولات غله را میکردیم. از سال 2001 خوجاگی دهقانی کردیم. از 2001 زمین گرفتم. 80 گکتار زمین علف جاگه دارم، 150 گکتار زمین چراگاه دارم. همش استفاده میبریم، خالی نمیمونیم زمین. برای که زمین ما را دائما نگاه بین میکنه، گشنه نمیمونیم، تشنه نمیمونیم، لیج نمیمونیم. من همگی در اویلم 12 تا فرزند دارم. بچه‌ام 5-6 تاش خواندگی های. همین صبح همین زمین در همین زمین مهنت کرده استم، زندگی ما برده استم. مثال بگیرم در همین زمین اینا 3 گکتار باغ لالما دارم، انگور، کارتشکا دارم. خب کادو کردم در همین زمین. 2 گکتار اینا پلا کال کردم. ما ای همین زمین تو عثمان ای جناب عالی مینداد داریم که دایم طرفدار خلقی که میگه برادران، رفیقا، عزیزا، اپا، خواهرا گشنه نمانین، تشنه نمانین، کار کنین که در زمین برین، کار کنین زندگیتون نبینین. اینا با ای روز کسل ویروس آمده چی آمده، این همه واهمه برادران، همه واهمه کردن در کار است، کار کردن در کار است. میره در سر زمین زمیندار کار کنه، پخته‌دار در پخته کار کنه، غله در غله‌دار کار کنه. کشت این میان که بیکار نیست که کش نمیمونه. من تا حال را گندم خریدگی نیستم، حال 6 قاچه گندم در خانم دارم. من همه گندم میکارم، مثال پرس میفروشم، یگان سینتر گندم میفروشم در تابستان، موندگیش هم میمونم. با تخم اینا میگیرم، تخم میکارم، تخم نمیخرم گندم. طبق دورنما جهت تامینات جمهوری با گندم در ناحیه دنغره در آینده میدان کشت غله‌دانگی‌ها زیاد کرده شده، حجم استحصال گندم از 100,000 تن بیشتر به راه مانده می شود. ناحیه دنغره در گذشته نیز به صفت ناحیه اساسی غله‌کار جمهوری شناخته شده است. در زمان صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان زیر سیاست موفقانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان شهرت آن باز هم افزون گردیده، نشان دهنده های استحصالی افزایش یافت. ما زنان طبق سپارش و دستورهای پیشوای ملت اساسگار سلوت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فعالیت کرده ایستاده ایم. ما زمین های نزد حولگی خود را ثمرناک استفاده میبریم، چون که زمین شخص را هم میخوراند هم میپوشاند و این چنین در برابر سپارش‌های جناب عالی داده شده. ما زنان برابر مردان در زمین‌های نزدیک حولگی ثمرناک کار و فعالیت میکنیم، چون که زمین این یک بایگری انسان است و پیش از همه باید که ما کوشش به خرج دیم که یگان قیده مثلا زمین نزد حولگی را بیکار نمونیم. در برابر این در زمین‌هایی که کش کرده شده در نزد حولی بوده، ما از آن جمله قلمفری بلغاری، پومیدور، بایمیجان، بودرینگ، از کبوتی ها باشد گشنیچ و اکروب یا اینکه ریدیسکا یعنی که میکاریم. در زمین های نزد حولگی باز درختان میوه دهنده خیلی زیاد هستند که ما زنان از آن بگیم مربا تیار میکنیم، مثلا بگیم پای نوشاکی تیار میکنیم. با یگان تعلقه افتیده ما ثمرناک در زمین ها بی تعلقه یعنی که از همین کسل از همین بیماری بگیم که با نافتاده خوب فعالیت کرده ایستاده ایم. نمیگذاریم که مثلا از محصولات هایی که در بازار چندین روزها می ایستد از آن استفاده بریم. خودمون با دست
زمستانی خودمان کار و فعالیت میکنیم و برای بهتر نموده زندگی خود ذخیره‌های تیرماه و زمستانی خودمان تیار کرده ایستاده ایم. استفاده ثمرناک هر قطعه زمین، رویاندن دو حاصل و زیاده از آن از مدنیت بلند زمین استفاده برای برزگران ناحیه دنقره بشارت می‌دهد. امروزها کشاورزان ناحیه دنقره در دایره دستور و سپارش‌های پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان فعالیت پرثمر نموده عزم دارند که با به دست آوردن حاصل بلند همگونه زراعت کشاورزی مخصوصا غله‌دانگی‌ها در تامین امنیت غذاخوری مملکت سهم گذارند.